ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. бо дихатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз Nexi Daewoo саршидагӣ то Toyota Camry. мошинҳои шумоам дар комментария нависонда будем. дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорам баъзаншон. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 143 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Nexi Daewoo ки соли бароишаш 2012 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензини холия, объём мотораш 1.6. коробка передачи механика. нархи мошин 36800 сомонӣ. ба рубл бигардонем 257000 рубл мешавад. ранги мошин сербиристия кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. 4 электропакет дорад. рулаш гидравлик мебошад. боз кондисионер дорад. кондисионераш ях гуфтагия мекунад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз худашон гиред. дуюм бисёр бардодон хоҳиш кардагӣ буданд ки хундаи Starex ба навор бигир. марҳамат. соли бароишаш 2000 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш гази холия. объём мотораш 3.0 литр. коробка передачи механика. нархи мошин 20000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 139000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз худашон гиред. сеюм Opel Duty соли бароишаш 1996 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар роштқала. сӯзишвориш бензин газа. объём мотораш 1.6. коробка передачи механика. нархи мошин 26000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 181000 рубл мешавад. ранги мошин сабз аст. кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша гуфтагия ки 100% срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро гиред. ва касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, обуна шав ва колокольчика ҷиқа. чорум Toyota Camry соли бароишаш 2007 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвориш бензин газа. объём мотораш 2.4 литр. коробка передачи автоматика. нархи мошин 85000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 593000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст. кузаш сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро гиред. панҷум Mercedes-Benz E-Class соли бароишаш 1989 сол мебошад. дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар ҳисор. сӯзишвориш бензин газа. объём мотораш 2.0 литр. коробка передачи автоматика. нархи мошин 27000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 188000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш сидан мебошад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош ҳаста. беҳуда занг назанед.
боз савдо мешавад агар харидорӣ аниқ бошед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо ҳозира обуна шидагӣ нестед, обуна шав ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. шашум Mercedes-Benz S-Class соли бароишаш 1995 солай. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 2.0 литрай. коробка передач механикай. нархи мошин 40,000 сомониай. ба рубл бигардонед 279,000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтагӣ аст, срочна фурӯхта мешавад. 7 моҳи дига сурок дорад. документош танировкаш 4 моҳи дига сурок дорад. боз савдо мешавад дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро гиред. ҳафтум Nexi Daiwo соли бароишаш 2001 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газай. объём мотораш 1.6. коробка передач механикай. нархи мошин 28,000 сомониай. ба рубл бигардонед 195,000 рубл мешавад. ранги мошин кабуд аст. кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтагӣ ягон камбудӣ надорад гуфтаистед. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро гиред. ва касоне ки дар канали мо ҳозира обуна шидагӣ нестед, обуна шавад ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо дихатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. ҳаштум ВАЗ Нива соли бароишаш 2003 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холиай. объём мотораш 1.7. коробка передач механикай. нархи мошин 24,000 сомониай. ба рубл бигардонед 167,000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша гуфтагӣ 100% срочна фурӯхта мешавад. боз агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум Opel Hatchback соли бароишаш 1997 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газай. объём мотораш 1.6. коробка передач механикай. нархи мошин 32,000 сомониай. ба рубл бигардонед 223,000 рубл мешавад. мошина состояниш аз зури бад гуфтестай. боз срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро гиред. даҳум Mercedes-Benz S-Class соли бароишаш 1990. дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газай. объём мотораш 1.8. коробка передач механикай. нархи мошин 26,000 сомониай. ба рубл бигардонед 181,000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. ҳамин хел видеонаворои моро тамошо кунед.